таги чашми ман сиёҳ аст, мегӯянд айби гурда аст. Чӣ кор кунем? Дорӯи чорни муравӣ барои мардонагӣ чӣ фоида дорад? Чӣ хел бо усули халқӣ бо истифодаи сода простатити худро табобат кунем? Илтимос гап занед. Ассалому алайкум дӯстони азиз, доктор Умар Азизов ҳастам, уролог, андролог ва роҳбари клиникаи Евромед. Дӯстони азиз, имрӯз тасмим гирифтем ки боз як проекти навро шурӯъ кунем. 100 савол ба доктор Умар Азизов. ҳар суоле ки шумо доред дар зери ҳамин навор нависед, ҳатман дар наворҳои оянда барои шумо ҷавоб мегардонем. Имрӯз аз саволи якум то саволи даҳум яъне гуфта мегузарем. Вале пеш аз шурӯи мавзӯъ як нуқтаи бениҳоят муҳимро мехоҳам ба сами шумо расонам. Чун анъана дӯстони азиз, ҳар касе ки наворҳои моро тамошо мекунанд ва ба клиникаи мо омодагӣ ҳастанд медонанд ки ҳар рамазон мо дар клиникаи Евромед як ҳафта беморонро ройгон қабул мекунем. Ин сол низ дӯстони азиз аз рӯзи 12 март то рӯзи 19 март як ҳафтаи охири рамазон дар клиникаи Евромед тамоми духтурони мо, тамоми урологоне ки дар клиникаи Евромед фаъолият мекунанд, шуморо ройгон бепул қабул мекунанд. Фақат бояд ҳатман аввал шумо номнавис кунед. Ба рақамҳои ватсапе ки дар рӯи экран мебинед аввал нависед, шуморо номнавис мекунанд ва марҳамат биёед. Шумо фақат як ҳафта вақт доред. оное ки моро мебинед дӯстони азиз, барои ин кори хайр аз шумо хоҳиш мекунам ки қурш шавед ва шумо низ савоб гиред. барои ин корро кардан ҳар чӣ қадар зиёдтар ҳатман ба навор лайк гузоред, фикру ақидаи худро дар зери навор нависед, комментария кунед ва наворро ба дӯстони худ паҳн кунед дар WhatsApp, Telegram, ҳар ҷое ки имконият доред. ва мо шуморо аз рӯзи 12 то рӯзи 19 март интизор ҳастем дар клиникаи Евромед. марҳамат биёед. хуб, биёед акнун дӯстони азиз шурӯъ мекунем ба ҷавоб додан ба саволҳои шумо. мегузарем ба саволи якум. менависад ки таги чашми ман сиёҳ аст, мегӯянд айби гурда аст. чӣ кор кунем? бениҳоят зиёд ҳамин гуна беморон дорам, меоянд мегӯянд ки акай Умар, ман ҳамин таги чашмам сиёҳ аст, ҳамин қадар табобат мекунам гурдаи худро, вале воспалени илтиҳоб гум намешавад ва ҳамин сиёҳи чашм гум намешавад. барои чӣ? ба хотире ки дӯстони азиз, бемории гурда ягон вақт ба ин ҳолат оварда намерасонад, яъне таги чашми шуморо сиёҳ намекунад. якчанд ҳолатҳое ҳастанд ки таги чашми шумо сиёҳ мешавад. ё ин ки генетически аст, аз падар волидайни шумо мегузарад, ё ин ки шумо асабхастагӣ, ё ин ки мондашавии музмин хроническая усталост доред, ё ин ки мебахшед ягон ипотека доред, ва ё ин ки мисли ман канали YouTube доред, шабо мешинед кор мекунед, ё ин ки сигор мекашед, ё ин ки ягон аллергия доред дӯстони азиз. ва баъзе ҳолатҳо бо гузашти сину сол ҳамин жир, яъне подкожно-жировая клетчатка дар пилки чашм кам шудан мегирад ва таги чашм сиёҳ мешавад. ва ин беморӣ нест, ин физиология аст. худи бемории гурда, илтиҳоби гурда ба ранг не, зиёдтар ба ҳаҷм метавонад ки таъсир расонад, яъне метавонад таги чашми шумо варам кунад, яъне пилки чашми шумо варам мекунад ва аз ин чиз мо пай мебарем ки шояд ягон илтиҳоб дар гурдаи шумо бошад ва меоед ва мо ташхису табобат мегузорем. дӯстони азиз, агар таги чашми шумо сиёҳ аст, бо уролог не, шумо бояд ба косметолог ё ин ки дерматолог муроҷиат кунед. саволи дуюм менависад ки нӯшидани кофе ба мардонагӣ метавонад зарар дошта бошад? ҷавоби шумо ҳамчун уролог ва андролог. хуб дӯстони азиз, кофе фақат дар ду-се ҳолат метавонад ба мардонагӣ дар ҳақиқат зарар расонад. агар шумо аз 3-4 пиёла ё ин ки чашка зиёд нӯшед дар давоми як рӯз, ба хотири чӣ? ба хотире ки кофеини зиёд метавонад кортизолро дар бадани шумо зиёд кунад ва кортизол ин гормони стресс аст. стресси зиёд тестостеронро паст мекунад ва ё ин ки метавонад дар дигар ҳолат ба шумо таъсири нохуб расонад. агар шумо онро бениҳоят зиёд ширин мекунед, ширинии зиёд ба фарбеҳӣ оварда мерасонад, фарбеҳии зиёд дар охир ба эректилная дисфунксия, яъне заифии мардона оварда мерасонад. вале як пиёла, ду пиёла дар як шабану рӯз нӯшидан аз нигоҳи тибби исботӣ аллакай исбот шудааст ки баръакс ба ҷои зарар не фоида дорад дӯстони азиз, агар як-ду чашка бошад дар як шабона рӯз ва метавонад риски эректилная дисфунксияро дар шумо то 40% камтар кунад. барои ҳамин дӯстони азиз метавонед нӯшед, ягон мушкилӣ нест, вале миқдорро риоя кунед. саволи сеюм менависад ки дорӯи чорни муравӣ, оне ки дар экран мебинед, барои мардонагӣ чӣ фоида дорад? дӯстони азиз, чорни муравӣ, як бор худатон ҳамон таркибаша хонед, яъне пушти ҳамон дору навистагӣ шудааст ки дар Гонконг ҳосил мешавад. дар куҷо ҳосил мешавад, кӣ ҳосил мекунад, ягон маълумот нест. ин гуна дорӯҳо ба қавле дорӯе ҳастанд ки барои заифи мардона бисёр вақт истифода мешаванд, дар аптекаҳо озод мефурӯшанд, бисёриҳо истифода мекунанд бе яъне тавсияи духтур. ман умуман барои шумо тавсия намедиҳам. ба хотири чӣ? ба хотире ки таркиби ино зиёд вақт дар таркибаш навишта шудааст ки гӯё ки
مثلا چیزهای طبیعی دارد، اکستراکتی مورچه‌سیاه دارد و میخورید شما، مردانگی شما پس از 30 دقیقه فعال میشد، علاقه جنسی میکنید. دوستان عزیز، در طبیعت یگان چیز، نه دانه کدو یا نه روغن سیاه‌دانه، نه چسناک، یگان چیز وجود ندارد که شما اون طبیعی باشد استعمال کنید و نیم ساعت پس مردانگی شما سخت شود و رفته علاقه جنسی کنید. اینا همش دروغن. این دورها در یگان подвал‌های خیتوی дар такхонаҳо тайёр мешаванд ва ҳамин гуна ману шумо барои ин одамон шудаги ҳастанд. на глаз дорои вазбудителя мегиранд, ҳар чизи дигарро якҷоя карда. ба қавли дорои вазбудители мо дар забони тиб онҳоро ингибитори фосфодиэстераза пятого типа мегӯем. ҳамонро на глаз чӣ қадар дозировка меояд муайян мекунанд, ҳамон таблетка када равон кардан мегиранд, яъне истеҳсол мекунанд ва ба давлатҳои тоҷикистон ва дигар давлатҳо равон мекунанд. но қочоқ медароянд ба тоҷикистон ва ғайриқонунӣ ҳастанд. ва шумо вақте ки истеъмол мекунед, дозировкае ки дар таркибаш ба қавли вазбудитил дорад, шумо намедонед чӣ қадар аст. ҳамон вазбудителие ки ҳастанд, силденафил, тадафил, дигар чизо, онҳо дозировка доранд ва қонуну қоидаи навистан доранд. мо ба беморон менависем беҳтарин доруҳо ҳастанд барои табиати заифи мардона, лекин онҳо доруҳое ҳастанд ки дозировка доранд ва миқдор доранд, чӣ қадар истеъмол кунед ва кай бояд истеъмол кунед. онҳоро мо духтурон фақат муайян мекунем пас аз муоинаи шумо, ташхисҳои шуморо гузаронидан. вале ино дар таркибаш майда карда меоянд, муайян нест. як хел вақт 100 мг мебиёяд, як хел вақт 150 мг ва метавонад ба дили шумо зарар расонад. барои ҳамин ман барои шумо умуман истеъмоли ин чизҳоро тавсия намедиҳам. беҳтараш духтур равед, агар эректильная дисфунксия доред, сабабашро муайян кунед, табобат гиред ва пас аз табобат бедору хубтару беҳтар шавед. саволи чорум менависад ки дар мояи ман киста шудааст, ҷарроҳӣ кунем ё не. бисёр вақт дӯстони азиз дар сараки изофаи моя, яъне придатки, головка придатки мегӯянд, як чизи зиёдтие ба қавле мешавад ки дохилаш моя дорад, она киста мегӯянд. ва бояд қайд кард ки дар 90% ҳолатҳо киста ҷарроҳӣ намешавад. оное ки киста доред дар моятон ва кӯдак надоред ё ин ки оиладор нестед, барои шумо яъне ҷарроҳӣ карданро ё ин ки тавбат карданро умуман тавсия намедиҳем. киста тавбат надорад, фақат ҷарроҳӣ дорад. фақат дар ҳолати ҷарроҳӣ мекунед ки агар шумо якчанд фарзанд доред, вале дарди бениҳоят вазнини шуморо ғам медиҳад, агар фарзанд надошта бошед, ҷарроҳӣ накунед, ба хотире ки риски ҷароҳат бардоштани роҳи нутфабарор ҳангоми ҷарроҳӣ кардани киста дар шумо бениҳоят баланд аст. ҳангоми ин ҷарроҳӣ ва вақте ина мезананд, яъне ҷарроҳӣ мегирад, ҳамун роҳи нутфабарор дохилаш мисли як яъне мӯи борик аст. вақт ҷароҳат ки бардошт, он метавонад маҳкам шавад ва шумо аз бенаслӣ азият кашед. ва барои ҳамин агар шумо фарзанд надоред, агар каме дард кунад, беҳтараш тоқат кунед. вале агар шумо фарзанд доред, 3-4 фарзанд доред, дигар нақша надоред, пас метавонед озод ҷарроҳӣ кунед. агар дард кунад, агар ҳаҷман бениҳоят калон мешавад, мисли як мояи сеюм ба қавле, ва барои роҳ гаштан барои шумо ба қавле дискомфорт меорад, дар ин ҳолату ҷарроҳӣ кунед. вале ҳеҷ гоҳ дӯстони аз на вадянка, варикоцеле, кистаи моядонро саросима нашавед ҷарроҳӣ карданро. ҳама вақт пеши чандин духтурро равед, баъдан хулоса кунед ки ҷарроҳӣ кунем ё ки не. ино аппендитсит нестанд ё ин ки яъне язва желудка нестанд ки шумо бояд ҳатман фавран ҷарроҳӣ кунед. не, иноро мешавад сабр кунед, ба ҳазур рафта маслиҳат кунед ва баъдан ҷарроҳӣ кунед. ягон мушкил нест. мегузарем ба саволи панҷум. менависад ки чӣ хел бо усули халқӣ бо истифодаи сода простатитро табобат кунем. дар ютуб дидем духтуронро, илтимос шумо гап занед, дуруст аст ё ки не. дӯстони азиз, мо ҳар чизе ҳаст мегӯем ба ҷо накардан, нотарсида. ҳар чизе ки ҳақиқат дорад ва кӯмак мекунад, мо барои шумо мегӯем, ягон мушкил нест. бисёро гумон мекунанд ки масалан мо ягон чиро медонем, не, мо пинҳон мекунем, намегӯем. не, хел нест. масалан агар ин фоида кунад, дар ҳақиқат мегӯем. вале сода як чизе аст ки фикр мекунам ки дар тамоми хонаи ҳамаи мо ҳаст ва як коробкаи ҳамин сода ба фикрам 30 сол зиёд мебарад. барои ки уна кам истифода мекунанд, миқдори кам, ва барои яъне пухтани баъзе маҳсулотҳо истифода мешаванд бишеваи сода. ва баъзеҳо бо сабабе ки ба фикрам муддати тӯлонӣ сарф намешавад, як коробкааш бисёри баъд мебарад. ба фикрам ҳар хел идеаҳо дар сар мезанад ки чӣ хел кунем ки тезтар ҳамин сода тамом шавад. дӯстони азиз, бояд қайд кард ки худи ҳамин сода дар давраи ковид ҳам ҳамин гапам буд. барои ковид ҳам истифода мекунанд баъзеҳо, барои простатит, барои мардонагӣ бенаслӣ клизма мекунанду чӣ коро мекунанд. барои шумо умуман фоида намекунад. худи ғадуди простата як барьер дорад, яъне защитни барьере дорад байни хуну худи ғадуди простата ки бениҳоят
пурқувват аст. Ҳар чиз ҳатто доруро ба зур мегузорад ба простата таъсир расонад. ин сода ино аз куҷо таъсир мерасонад дӯстони азиз? Сода баръакс шумо агар нодуруст истифода кунед ба гастрит оварда мерасонад, агар аз қафо клизма кунед баръакс метавонад худи ҳамун флораи рӯдаҳои шуморо вайрон кунад. барои шумо умуман ин чиз тавсия намедиҳам. сода дӯстони азиз барои баъзе ҳолатҳои асептикӣ ва антисептикӣ баъзеҳо истифода мекунанд, шояд кӯмак расонад, вале барои масалан гулӯро тоза кардану ва ғайраҳо, вале барои табобати ин чизо умуман барои шумо ман тавсия намедиҳам. Содаро бояд ҳамчун маҳсулоти хӯрока истифода бурд ва дуруст бояд истифода бурд. хуб, мегузарем ба саволи шашум. менависад ки пас аз ҳоҷатхона ҳангоми даст шустан ё таҳорат кардан умуман вақте об ба тана мерасад боз пешоб мегирад. барои чӣ? дӯстони азиз, ду сабаб дорад. ё ин ки ин рефлекс аст, вақте ки шумо ба бадани шумо об мерасад, оби хунук махсусан, сигнал ба мағзи сар меравад ва мағзи сари шумо ҳамин информатсияро нодуруст интерпретатсия мекунад ва пешобдон сигнал медиҳад ки пешоб, яъне ки пешобро холӣ кун ва ҳисси пешоб дар шумо пайдо мешавад. дуюм, дӯстони азиз, вақте гиперактивност диффузора ҳаст ва ҳамун пешобдони шумо нодуруст фаъолият мекунад ва ҳангоми ҳамин гуна сигнал расидан метавонад ба шумо нодуруст сигнал расонад ки гӯё шумо пешоб доред ва рафта пешоб кунед. ба ҳар ҳол ин гуна мушкилот дар шумо бошад, як бор аз ташхиси урологон гузаред, биёед ба клиникаи Евромед, мебинем ки ин патология аст, беморӣ аст ё ин ки не, ва агар мушкилӣ бошад метавонед табобат гиред. саволи ҳафтум менависад ки пешобамро қапида наметонам. як бора пешоб мегирад ва бояд тез пешоб кунӣ, вагарна мечакад. чӣ кор кунам? дӯстони азиз, пешобро қапида натавонистам. баъзе беморон мегӯяд ки доктор, вақте ягон ҷо рафта истодам, дар роҳ ҳастам, дар мошин ҳастам, як бора пешоб мегирад ва бояд зуд рафта пешоб кунам. агар пешоб накунам, пешобам мечакад. ё ин ки ҳолатҳое аст ки ҳатто пешоб пурра холӣ мешавад. ино дӯстони азиз дар забони тиб ургентное недержание мочи мегӯянд ва якчанд бениҳоят сабабҳои зиёд дорад. якум сабабаш, дӯстони азиз, ин ҳолате аст ки пешобдон худаш нодуруст фаъолият мекунад. ин гиперактивност диффузора мешавад. гиперактивност мочепӯзира ҳангоми бемориҳои цистит ва ин ки простатит ва ғайраҳо. дуюм ҳолатҳое ҳастанд, дӯстони азиз, ки бемор аз аденома ё ин ки структура, яъне тангшавии роҳи пешобдон азият мекашад ва пешоб ҳаргоҳе ки шумо пешоб мекунед пурра холӣ намешавад ва ҳамон пешобдон қобилияти ёзандагии худро гум мекунад ва гоҳ-гоҳ метавонад худ аз худ спазм гирад. ва сеюм, бемориҳои неврологӣ ҳастанд. ҳолатҳои неврологӣ, масалан инсулт мешавад, ягон ҷароҳатҳо мешаванд. ин ҳолатҳо метавонад ба ин ҳолат оварда расонад. чорум, истифодаи машруботҳои спиртӣ, диуретико, баъзе доруҳо ҳастанд, кафеин, ин чизҳо ҳам метавонад сабаби ургентное недержание мочи шавад. ба ҳар ҳол, дӯстони азиз, агар шумо аз ин мушкилӣ азият кашед, ягон мушкил нест, биёед дар 99% ҳолатҳо мо дар клиникаи Евромед метавонем ба шумо кӯмак расонем. саволи ҳаштум менависад ки ҳар вақте ки ӯзӣ кунам, дар гурдаам намаку қум микролитҳо мегӯянд, ҳарду гурдаам дард мекунад. чӣ хел онро нест кунем? дӯстони азиз, якумаш ин ки намак ва қумро, ё ин ки микролитҳоро дар ӯзӣ, микролитҳо ҳамон намак қумро бисёр вақт мегӯянд, дар ӯзӣ муайян кардан қариб ки ғайриимкон аст. барои ин чиз аппарати ӯзии нави класс, яъне ки экспертный класс дар кор аст ва ӯзисти бениҳоят пуртаҷриба. ва дуюмаш ин ки дар бениҳоят кам ҳолатҳо қум ё ин ки намак метавонад дар шумо ягон дискомфорт ё ин ки нороҳатӣ ва дард диҳад. тем боле дар ду тарафи гурда, дар бениҳоят кам ҳолатҳо гурда аз ду тараф бемор мешавад ё ин ки дард мекунад. агар шумо дар ҳақиқат мехоҳед ки фаҳмед ки дар шумо яъне қум ҳаст ё ин ки микролит ё ин ки намак, онҳо аз 3-4 миллиметр кам ҳастанд, шумо фақат метавонед ташхиси умумии пешоб супоред, таҳлили умумии пешоб, ва агар шароити хуб доред, метавонед як бор катте кунед компютерная томограмма почек, яъне гурда бе контраст метавонед кунед. ягон мушкил нест, агар бошад муайян карда мешавад, ҳатто агар 1-2 миллиметр ҳам бошад. саволи нуҳум менависад ки дар як шабона рӯз чанд бор бояд одам пешоб кунад, чунки ман бениҳоят зиёди баъд пешоб мекунам. дӯстони азиз, ин чиз вобаста аз чанд фактор аст. масалан, шумо чӣ қадар об менӯшед, ҳамон қадар зиёд нӯшед, пешоботон зиёд мешавад. ин ба қавли мантиқӣ аст. ва ё ин ки ҳарорати берун чӣ гуна аст. ҳарорат агар хунук бошад, шумо камтар арақ мекунед, гурда вазифаи худро зиёдтар иҷро мекунад, пешоб зиёдтар мешавад. ё ин ки шумо ҳаракат доред, ё ин ки не. агар ҳаракатотон зиёдтар бошад, шумо арақ кунед, албатта ки пешоботон камтар мешавад, вале агар дар як ҷо нишаста бошед, хунук бошад ҳаво, шумо албатта метавонед зиёдтар пешоб кунед. вале дар ҳолати муқаррарӣ аз 7 маротиба давоми рӯз ва 1 маротиба давоми шаб рафтан ба пешобкунӣ, ин
нормали аст, ин беморӣ нест. Вале ҳастанд ҳолатҳо, масалан дар зимистон шумо агар оби зиёд нӯшед, ҳаво хунук бошад, шумо хунук хӯред, кофе нӯшед ё ин ки чой зиёд нӯшед, уно мачигоне ҳастанд, пешобро метезонад. Албатта шумо 9, 10, 11 маротиба метавонед пешоб кунед, вале ба миқдори зиёд. Инам ҳолати беморӣ нест, ин физиология аст. Агар ба шарти дигар аломатҳо шуморо ғам намедиҳад, масалан сӯзок ё ин ки фишори пешоб паст шудан, нороҳатӣ, ин чизо агар дар шумо набошад. Ва агар дар зимистон бисёриҳо шикоят мекунанд ки бисёри баъд тез пешобкунӣ меравам, хоҳед ки зиёди баъд наравед, шумо бояд якумашки об кам нӯшед. Агар ки нӯшидидам, оби бояд гарм бошад ва бояд як бора, як ба қавле чойник чойро ё ки обро як бора залпм гуфти рӯзҳо нанӯшеду, кам нӯшед давоми рӯз. Ва инчунин бояд пои шумо гарм бошад ва бадани шумо гарм бошад, дасти шумо гарм бошад. Дар ин ҳолатҳо метавонед шумо ба қавле пешгирӣ кунед то ин ки зиёди баъд ба пешобкунӣ наравед. Саволи даҳум дар имрӯз, саволи охирон менависад ки ман бемории қанд дорам, мардонагиам дигар сахт намешавад, яъне намехезад. Чӣ хел фаҳмам ки қанд мардонагиамро задааст ё ин ки не? Дар ҳақиқат дӯстони азиз, бисёриҳо бемории қанд доранд, мардонагиашон заиф мешавад ва фикр мекунанд ки аллакай қандзадагӣ аст. Вале онҳо бечора дороашонро мехӯранд, ягон мушкил нест ва баъдан мо муайян мекунем ки қандзадагӣ нест. Фақат мо метавонем муайян кунем дар ҳолате ки шумо ба назди мо меоед, ба клиникаи Евромед, мо ба кавернозни тила, ба узви мардонаи шумо як инъексия аст, каверҷект мегӯянд ё ин ки алпростадил, ва онро мекунем ва мебинем ки мардонагии шумо агар масалан рагҳои хунгарди шумо солим бошанд ва қандзадагӣ набошад, агар мардонагии шумо сахт мешавад. Агар кӯмак накунад, яъне мардонагии шумо умуман сахт нашавад ё ин ки каме сахт шавад, пас маълум мешавад ки қанд аллакай мардонагии шуморо задааст ё ин ки атеросклероз ё ягон мушкили дигар. Ва дар ин ҳолатҳо, дар бисёр ҳолатҳо мутаассифона тавбат аллакай кӯмак намекунад. Мо ба фалопротезирование мегузорем, ба бемор тавсия медиҳем ки дар дохили кавернозни тила цилиндрҳо ҳастанд, барои сахткунии узви мардона мо ҷарроҳӣ карда онҳоро мегузорем. Ин ҷарроҳиро фалопротезирование мегӯем ва бемор метавонад дигар то охири ҳаёт алоқаи ҷинсӣ кардан гирад, ҳарчанд қандаш агар баландам шавад. Хуб дӯстони азиз, дар ин ҷо ман ба 10 саволи шумо ҷавоб гардондам. Агар то ин ҷо тамошо карда бошед, ҳатман ба ин навор лайк гузоред, ба дӯстони худ равон кунед. Ва чӣ хеле гуфтам, аз 12 то 19 март дар клиникаи Евромед ройгон, қабули ройгони беморон ҳастанд. ҳатман сабаби паҳншавии ин навор шавед дӯстони азиз. Ва дар зери ҳамин навор агар суолҳо бошанд, насиб бошад дар навори оянда аз саволи 11 то саволи 20 шурӯъ мекунем ва ҷавоб мегардонем. Саволҳои худро агар саволҳои хуб бошанд, ҳатман нависед дар зери ҳамин навор. Мо ҳатман онро мехонем ва ҷамъ карда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. Худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. Хайр.